салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали либосиёӣ. имрӯз мо ҳастем дар бозори Корвон, ҳаштум дарвоза контейнерҳо, яъне ки иҷода ҳама контейнерҳои мо барои шумо нархи адиёлоро гуфта метиҳем. имрӯз адиёлои ғавсай тинук ҳастанд, бо курпаҳо ҳастанд. лайка монден, кояк нигаҳ кунед, агар намонда бошед лайка монен рафтем. дарози ҳами 2 ба 2.30, дарозишон 2 ба 2.30 нархҳо сар мешаванд ай 300 сомон то 500 сомонара. ҳамиҷода адиёл ҳаста, адиёлои ғавси ё истеҳсоли хитоя. ина нигаҳ кунед шумо, ина 350 сомон, 300 сомон, инаи 300 сомон. южни корея ҳам ҳаста иҷода, хитой ҳам ҳаста иҷода. ина нигаҳ кунед, ҳамаи намудош аст. оянда зимистона шумо чизотона бихаред ки бо қиматтар мешавад. ҳозир мо нархи донора гуфтаистем, ина бо 500 сомаш ҳозир мо шунидам, ё 400 сом, 300 сом, 500 сомон. инаиш 380 сомон даста. ина оригиналош 380 сомон. ғавс. ина аянами саркаги то инам қапидагиам удама 380 сомон гуфтаиста. инаё 430 сомон. инами қапидагиаку то у тарафа 430 сомон. анаё дутаи қапидагиш 400 сомон. 400 сомонӣ. инаё 500 сомон. инаи зарчӯб сар мешава то ном сирха 500 сомон. ё бо слишком ғавси бадан. инаёш бо 350 сомона дута. то инаи чира то кабута. инаёш 430 сомонӣ. инаи қапидагиёш дуташ 320 сомон. ина 180 сомон. обтоишона ё дута дига ахиронгӣ. ина мардамат нигаҳ кунед. ина бо иҷода ҳастай бе гул, бе ҳичи аднатони. ина 300 сомонда нигаҳ кунед чӣ мегиред шумо. курпо оянда зимистон. ина иҷода курпо ҳастай. ина дона 100 сомонӣ дора. як одамаш, ду одамаш 130 сар мешавад то 150 сомон. инаиш 200 сомон. зависид ай качество мекуна. 2 ба 2.30. инаиш 170 сомон. инамиё ҳама курпан сар мешава ай 100 сомон то 160 сомон, 200 сомон. айнамиҷа фирмени тозаш сар мешава. инаё 280 сомон. айнами 220 сомонӣ. маромад касе ки обуна шудагӣ нест, обуна шавед. ин видеои кал тагуд барои одамое ки ояндара фикр мекунанд зимистона. дар паноҳи худо бошед. то видеоҳои оянда мо пага бо видеои нав дорем. марҳамат тамошо кунед. боқӣ сарбаланд бошед, дар паноҳи худо бошед. инаи як хабатаи дуодама 110 сомон. инаи 230 сомон палутрка меган ёра. инаёш ина 2 ба 2.20 ду одама 300 сомон. инаи 2 ба 2.20 350 сомон. инаи 2.20 ба 2.40. инаи барои духспални кадаги калон, ғавс. инаёш 420 сомон. беҳад ғавсан ё. нархи дона ҳаста. инаё 420 сомон.
غاوس وقتی که شما سه دونه خرید میکنید شما نرخ اپتیم گرفته میتونید همین انسان بسیار انسانی خوبه برای همه گفتم که اگر شما چی کنید معامله کنید معاملهش خوبه اینا یا 320 سومون غاوسی زوره اینا یا 250 سومون نه سرخش 250 سومون دو آدمش یک 80 با 230 یک 80 با 230 اینا پاش میشترش هسته اینا میش اینا 280 سومون ای دیم سور شای با یکم سور دوران پاش میشتر اینایش 300 سومون اینای اوریجینال شای 380 سومون 380 سومون اینای اوریجینال پاش میشترو اینای زردای کبوتای این ادیولی کریسکی 360 سومون 220 با 240 размер шай استیسولی کاریا توزا کاریا اینا کورپای دو داما خیبه توزاش 120 سومون تایور کردگی در چی میگیری میره بسیار بگیری با ارزان میکنن